Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромияни замон, қарор дорем дар 65-ум микрорайони шаҳри Душанбе пеши Зебушка ва Сиёмамол ва пешкаши шумо ҳамин ҳавлии фурӯширо мекунем. 2 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. Бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, айбе ғарзи яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ ва телевизорҳо. Свет, об ҳамавақта, отоплениям дорад. Дӯстони гиромӣ, барои ҳамин бисёри бад гап намезанем, рафтем. ҳоҷатхона ва ҳамом. Аз ҳоҷатхона сар мекунем. ҳавлӣ 2 та ҳоҷатхона ва ҳамом дорад, берунӣ ва дарунӣ. ҳамом мебошад, айни замон баъзе чизҳои соҳиби хона дар инҷост. акнун дӯстони азиз, мегузарем ба худи хона. тамошобинони гиромӣ, пеш аз давомтии навор як чизро хотиррасон карданием, ки соҳиби хона коридори якум ошёнаи ман ҳамин хоная алиш кардагиан, ман ҳамин қолини нава мондагиан. дӯстони азиз, қолини нав мебошад, қолини хуб, лекин дар навор ҳамин якум ошона бо қолини кӯҳна омадагия. вақте ки шумо меравед хоная мебинед, дар онҷа аллакай ҳамин якум ошонада қолини нав мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, 4 дар хона ҳаст. аз ин тараф зинапоя мебурем ба 2 ошона, аз ин тараф мефуроем ба кухни. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, яъне меҳмонхона мебошад. ва дар ин ҷо як калидори калон, яъне хол. сар мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хеле ки мебинен, хоная ремонтуш ремонти хуб мебошад. тамошобинони гиромӣ, чӣ хеле ки мебинен, ҳавли 2 та камера дорад, якташ даруни ҳавлия нишон медиҳад, дигариш берунаи дароза. свет ва об ҳамавақта мебошад, отопления ҳаст, котел протерм, светхатияи аэрасия нав часпондагиан, оли камтар пас нишонаш метем ва ҳамин сол бояд отоплениyaи давлатӣ шавад, нав конденсиян шавад. якум ошонаро буд кардем, акнун мегузарем ба 2 ошона. дар ин тараф ҳоҷатхона ва ҳамом, 2 ва 3 ҳуҷра. 4 ҳуҷра дӯстони азиз дар падвал, яъне назди кухнида мебошад. хотиррасон мекунем ки ҳоҷатхона ва ҳамом тёпли пол доранд. мегузарем ба 2 ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб, яъне спални мебошад. хона чӣ хеле ки гуфтем, бо тамоми чизу чорааш, айбе ғарзи яхдон, мошинаи ҷомашӯӣ ва телевизорҳо фурӯхта мешавад. дар ин тараф боз як хеле балконча аст. ҳама трезаҳо панҷара, яъне решотка кардагианд. мегузарем ба 3 ҳуҷра. ҳавлии чӣ хеле ки гуфтем, ҷойгир аст дар 65-ум микрорайон пеши Зебушка ва Сиёмамол. патсноз нест, дӯстони азиз, документоша нав тайёр кардагиан, документош қоидави мебошад, дар наздикии хона поликлиникаи 8, мактаби 77 ва 78. ва ина дӯстони азиз, батареяи отопления ҳамаш часпондагиан. акнун мефуроем ба такхона, яъне подвал. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, ошхона, яъне кухни, 4 ҳуҷраи истиқоматӣ ва котели протерм, ки аэрасия нав овардагӣ часпондагиан. агар кадоме адреси хонаро нафаҳмад, боғи фирдавсӣ ва бозори саховат дар наздикии хона мебошанд. мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ, 4 ҳуҷра. ва дар ин тараф чӣ хеле ки мебинен, як махсус ҷо барои чизмонӣ аст. нархи хона бошад 709 000 сомонӣ. доллар ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳои Россия фақат ватсапшон кор мекунад. дӯстони азиз, занг задан намешавад. номерои Тоҷикистон бошад, дастишон 100% кор мекунад. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавен, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи ҳавлӣ барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. дӯстони азиз, барқ ва об ҳама вақта ҳозир бошад, напори оба нишонтон медиҳем. тамошобинони гиромӣ, як чизро хотиррасон мекунем, ки соҳиби ҳамин ҳавлӣ боз якта дигар ҳавлӣ дар Федератсияи Россия Московская областда доранд. ссилкаи видеои ҳамун ҳавлия мо дар комментария мемонем. марҳамат, дар омада тамошо кунед. ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907
145515 مراجعت کنید. تا بازدید، برای کار، خدا نگهبان.